ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Бепул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. ҷангори бебохти пешинаи вазни 57 кг UFC Муҳаммад Мокаев гуфт ки вақте ки ба UFC бармегардад дар вазни 61 кг баромад кардан мехоҳад. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ҳозир ма дар вазни 61 кг баромад карда метавонам. фикр мекунам ки вазни 61 кг барои ман аз вазни 57 кг дида осонтар аст. ма бо бисёр ҷангварони вазни 61 кг спарринг гузаронидагиам, бо Пётр Ян, бо Саид Нурмагомедов. дар вазни 61 кг ма хеле зудҳаракат ва чолокум. ана дар вазни 57 кг бошад ма вазни хеле зиёд кам мекунам ки баъзе вақт қувваи ман кам мешавад. агар ки UFC ба ман шартнома пешниҳод кунам, пас ма ба вазни 61 кг мебарам. дар он ҷо ма дар синну сол бартарӣ дорам. вақте ки ма ба рейтинги вазни 61 кг шомил мешавам, қариб ки ҳамаи ҷангварони ин вазн 35-36 сола мешаванд, гуфтааст Мокаев. ҳамчунин Мокаев гуфт ки ба ӯ 2 маротиба муҳориба дар Dana White Contender Series пешниҳод карданд, лекин ӯ ин пешниҳоди онҳоро рад кард. ва дӯстон, ҳамчунин ногуфта намонад ки Муҳаммад Мокаевро муҳориба бо қоидаҳои гӯштини озод зидди Анис Ёқубов интизор аст ки ин қуввозмоии онҳо рӯзи 9 август дар турнири Catch 1 баргузор мегардад. ҳамчунин дар ин турнир Юсуф Раисов зидди Муҳаммад Эминов қуввозмоӣ мекунанд. тобовӣ ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян ният дорад ки то охири сол 2 муҳориба гузаронад. ма барои Илия Топурия аз ҳама проблемаи калонум. ӯ медонад ки ма камарбандро аз дасташ мегирам. ӯ кӯшиш карда истодааст ки муҳорибаи осон зидди Ҷастин Гейҷи ё ин ки Педи Пимблет гузаронад, чунки ҳамин гуна ӯ ҳам камарбанди худро ҳимоя мекунад ва ҳам пул кор мекунад. лекин агар ки бо ман вохӯрад, пас барои ӯ ин шоми вазнин мешавад. ма барои камарбанд ҷангидан мехоҳам, аммо ҳозир аз тарафи UFC ягон хабар нест. ҳозирашда ма тамрин карда истодам ва ба Илия визов дода истодам. ҳамчунин ма зид нестам ки як муҳорибаи дигар гузаронам, лекин ба шарте ки онҳо ба ман ваъда диҳанд ки баъди ғалаба онҳо ба ман муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. ман розӣ нестам ки онҳо муҳорибаи Топурия зидди Пимблетро ташкил кунанд, а ба ман бошад ягон каси дигарро диҳанд, чунки ман ҳарчи зудтар ҷангидан мехоҳам, а охири сол бошад барои камарбанд муҳориба гузаронидан мехоҳам. ҳозир ман тайёрам ва агар ки онҳо ба ман муҳориба моҳи сентябр пешниҳод кунанд, ман қабул мекунам. зидди Ҷастин Гейҷи ки муҳорибаи унвонӣ мехоҳад, ман ӯро шикаст медиҳам ва ӯ дигар оиди муҳорибаи унвонӣ гап намезанад, ё ин ки Педи Пимблет. ана бо ҳамин 2 нафар ман ҷангида метавонам. оиди Дэн Хукер бошад, пас ӯ дар пойгаҳи унвонӣ нест, лекин ба ин нигоҳ нокарда, агар онҳо ӯро ба ман диҳанд, ман розӣ мешавам. ма зидди ин 3 нафар омодаем ки муҳориба гузаронам, гуфтааст Царукян. ва дӯстон, бояд гуфт ки Арман ҳозир корҳои дуруст карда истодааст. ҳам ба чемпион визов дода истодааст ва ҳам эълон карда истодааст ки омода аст ки зидди ҳамаи довталабон муҳориба гузаронад ва исбот кунад ки ӯ довталаби рақами 1 аст. ҷангори вазни 61 кг UFC Риня Накамура баъди мағлубият дар муҳориба зидди Муин Ғафуров рӯзҳои истироҳатӣ гузашта ба октагон баромада дар якум раунд бо тариқи нокаут ғалаба ба даст овард ва сабаби бохти худро дар муҳориба зидди Ғафуров гуфт. дар турнири UFC 295 ма бисёр гӯштин гирифтум, рақибро дар замин идора кардам. ин чиз ба тамошобинон писанд наомад, онҳо додувой карданд ва ин чиз маро ҳайрон кард. барои ҳамин ман мақсад гузоштам ки стили худро бояд тағйир диҳам. дар охирон муҳориба ма фақат дар фикри нокаут будам, хостам ки рақибро ба нокаут равон кунам. ана барои чӣ ма гӯштин нагирифтам ва ана барои чӣ охирон муҳорибаи ман хуб нагузашт ва ма бой додам. баъдан мураббиям ба ман гуфт ки ту бояд гӯштини худро истифода барӣ, дар стойка рақибро фиреб деҳ, гӯё ки гӯштин мегирӣ ва баъд метавонӣ ки зарба занӣ. ҳозир ма дар болои ин чизҳо кор карда истодам, гуфтааст Накамура. ва дӯстон, Накамура дар ҳақиқат гӯштини сатҳи ҷаҳонӣ дорад ва ҳамчунин зарбаҳои вазнин дорад ки бисёри ғалабаҳои худро бо тариқи нокаут ба даст овардааст. лекин ҳамчунин фаромӯш намекунем ки Муин Ғафуров низ чандкарата чемпиони ҷаҳон оид ба гӯштин аст ва Накамура дар муҳориба зидди ӯ ягон кор карда натавонист. Муин бошад дар рекорди бебохти ӯ аввалин мағлубият овард. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.